Дӯстон, ҳама каса созен, хубем. Барои шумо телефони нав омадага дар магазини Рафонз нишон медиҳем. Телефони Hot 50 Pro Plus. Бисёр дамо уже дар комментарий нависта буданд, ҳамин телефонро обзор кунем. Мо барои шумо камтарак маълумот медиҳем ва нашоти тест кардани яда бозиш мефаҳмонем. Пеш аз видео бошад, дар видео якта лайк мемонем ва хитон бошад, ягон чи платный намерава, я лайк мондан бесплатный, я лайка мемонем, дар канал обуна шуда мемонем. Ва нархҳои телефонҳо бошад, ссылкаи телеграм канал дар описание мемонам. Дар телеграм бизанед, нархномаҳои ҳама телефонҳо дар ҳамун телеграм канали мо мешавад ва дар телеграм бошад, ҳозир розыгрыш рафтеса. Ва дар ҷа бошад телефони Infinix Note Hot 40 Pro Plus. Камераша бинед, дизайнаш вообще ударай ва ранги ду тангара мегӯям, пори какай телефон. Ва телефон бошад, аввалино экранаш гаштагӣ, дар дари коробка, если честно, намедонам, дар дари оли чӣ дора, ҳуй накардагӣ нестам. Телефона гирон кардам, PUBG скачать кардагӣ ва буфортон прямо дар дари PUBG медорам ва PUBG ҳозир нигоҳ кунем, чанд FPS бозӣ бардоштам. Ма да ҳамиш интерес нишид ва тарзи тез кор карданаш бошад, гарени маъқул шид. Ва ина настройкаш медороем, нигоҳ кунед, плавно настоящий. Ҳозир яркостьша баланд кунад, шумо да бо чётко шавад тавад. Ва дар ҷа бошад, 60 fps мебардор, ультраш 45 мешавад, extreme тип бо ай дутаи дига мешавад барои 120 fps шидан. Ва лобиш бошад, чанд мебарад? Лобишам бошад, 60 fps. Ин телефон бошад ку дар Wi-Fi мо подключить кардагем. Тарзи ина нигаҳ кунед, чӣ хеле кор карданша бо ай пеш биқапи, чёткий бад дар назар метавад. Ва ина тарзи колонкош удари бад мехонад. Нархҳои ё бошад, дар магазини Рафон 856, нархи амирӯзааш бошад 21 500 рубл. 120 гигагерц экрани телефон кор мекунад. Якта музикачаш мемонем озӣ ва и бошад музикаш. Нигоҳ кунед, ай поён, ай поён ва ай боло колонка дорад, JBL оригинал. Только дар Infinix чӣ меяд, фақат дар телефонҳои Infinix колонкаҳошон JBL оригинал мешаванд. Мақсади JBL оригинал, колонкаи оригинали чот, мисол, ба қувват айда баланд мехонад. Ва телефон бошад, 120 гигагерц экранаш кор мекунад, 50 мегапиксел основной камера ё расон бошад, 8 ва 2 мегапиксел ва фронтальный камераш бошад, 32 мегапиксел. Ҳозир ина бо ҷои суратгиракш медорам. И бошад 50 мегапиксел, иш бошад 2x пеш кардам ва ини бошад фронтальный камераи телефони Infinix Hot 40 Note Hot 50 Pro Plus. Нархҳо ё бошад, ай 21 500 рубл сар мешавад. 5000 мАч батарейка дорад. Инҷо ҳозир ма ҳуй кардагӣ нестам ва дар дариш чи ҳаста, ҳозир ҳамаша мебинем. NFC поддержка мекунад, IP54, ай чангу хок защита дорад. Ва процессор бошад, MediaTek Helio G100, 3D AMOLED экран. Ва инҷа ҳуй мекунем, чи ҳаст иҷа? Ба фикрам, стекло дорад, чехол дорад. Барои аввалино биданаш стекло, чехол ҳатман бояд ҷанаш даркорай. Ва и бошад стеклои заводской, чехоли, чехолаш вообще аҷоиб буда куина. Чехолаш, короче, пластмасс, сразу сафед намешавад, резини сафед нест, пластмасс сафеда. Ва и бошад чанд вата? И бошад 33 вата, турбо зарядка дорад, қати кабелаш, ятайга симак барои симкарта гарданак, дар дрини симакаш. Ва барои закази дихали телефонҳо бошад, номерро дар рӯи экран метавонем заказ кунем, ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метавонем. Адреси мо бошад, метро Бутырская, выходи чорум, торговый центр «Зелёный», магазини Риафон. Ҳар ҳафта рӯзҳои ҷумъа стекло, чехоли вақте ки телефон харидорӣ кардем, барои шумо подарка мешавад беғарз. Аиб ё бошад, мисол, телефона ба нархи арзон харидорӣ мекунӣ, хоҳи наушник, хоҳи повербанк, хоҳи массажёр 4 ба 1 ё машинка универсальный, соати 2 ба 1, чихе ки маъқул айта. Подаркҳои зар доштем аввал айхане, чихе ки маъқул айтон, ҳавай барои шумо подарка мешавад. Дар ҷа бошад, авиакасса ҳаста. Барои билетҳо бошад, 925 371 03 88 шумо дар WhatsApp нависем, билет сурати паспортон равон мекунед, шумо да бошад, электронӣ билет равон мекунад. Ва саломату хонаобод бошед. Ҳатман фикри худтонро дар комментар нависед. Фикрҳои шумо, мисол, комментарҳои шумо мо ҳатман мехонем ва муҳим аймода.